салом алейкум ҳамдиёрони азиз, ҳамватанон. чуноне ки мо ваъда дода будем, яъне гурӯҳи бисёр ваъда дода буд, ҳар ки ҷое ки Раҳмонов сафар мекунад берун аз Тоҷикистон, мо ҳатман хоб ба тарзу усули худ пешвозш мегирем. чуноне ки ҳамагӣ медонем, Раҳмонов бояд ки имрӯз, яъне рӯзи 17 ба Русия сафар мекард, аммо намедонем ба чӣ сабаб бошад. Як рӯз пеш, яъне дирӯз сафар кард. шояд намедонем хост ки мо дар назди фурудгоҳ пешвозиш нагирем ё чӣ сабаб буд. хулас дирӯз сафар кард ба Русия, аммо мо барномаи худа гузаронда истодем. тикет чие ки мебинед дар назди майдони сохт Красный площадь тикет гузарондаистем ва дар инҷа чӣ гуна ки мебинем мардумам бисёр аст. ҳамагӣ пурсон мешаванд ки ки аст Раҳмонов ва ба ин тариқ мо мехоҳем ба ҷаҳониён, ба мардуми Русия ки будани Раҳмонов ва чеҳраи воқеи Раҳмонова нишон будем ва ин корам ки шукри худо карда истодаем. азбаски мо дар дохили Тоҷикистон шароит надорем, яъне ба мо намегузаранд дар дохили Тоҷикистон чунин пешвозгириҳо карда шавад. ба ҳамин хотир мо дар берун аз Тоҷикистон ҳар ҷое ки Раҳмонов сафар кард, мо ҳатман дар он ҷо ҳастем ва пешвоз мегирем ҳатман. саломат бошед. Rahmanov diktator!